Салом алейкум, бародару. Як навор якҳам дусатора дидум, гап зад гуфт, ки роҳи Ваҳдат Душанбера сохтан. Ина роҳа чароғон кайсанд. Чароғон. Оводӣ мешавад мақсад. Ина деҳаи моам ҳовид пешаи Душанбеву Ваҳдат роҳша ина чароғон кардгиян. Ина заборуи бобигӣ. Заборуи бобигияну барфзадаис ҳаст. Роҳ ина чароғонай. Дар деҳа, дар ҳовид. Сеюми январи 2022 солында. Ина заборо. Ҷада ова мерава ина. Инаи забори бобигӣ. Роҳ чароғонайда. Оводӣ шидаис ҳаст. Ва гуфти якай Абдусаттор. Хай бародаро, худо нигаҳдорту боша. Дар паноҳи худо. Ина тамом. Худо нигаҳдор.